ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи беҳтарин яъне нокаутиҷӣ қарор доред ва мо имрӯз дар бораи хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шута лайка зеб кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Ва пеш аз сарчави видеоролика ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки ба инстаграми мо обуна шавед, чунки ҳамаи хабарҳоро мо якум шуда дар инстаграми нокаутиҷӣ пешкаш мекунем. Ссилкаи инстаграм дар описанияи видео қарор дорад. хеле ки ба ҳамагон маълум аст, моҳи декабр ин моҳи ҷанбасти сол мебошад ва ҳамин тавр аз шефи калони UFC Дана Вайт пурсиданд ки ба фикри ту набарди сол кадом аст. Биён ҷавоби шефи калони UFC-ро гӯш мекунем. Интихоб хеле мушкил аст. Айни ҳол ҳангоме ки хотираҳо беҳтаранд, ман ба он бовар дорам ки ин ҷанги Ҷастин Гейҷи бо Майкл Чендлер мебошад, чунки ҳамин набард бисёртар ба ёди ман меояд. албатта ҷангҳои беҳтарин дар соли 2021 бисёр буданд ва маҳз ҳамин набард шояд ҷанги сол шавад. шахсан ба худи ман низ ҷанг миёни Гейҷи ва Чендлер писанд аст, чунки ин ду ҷанговар мисли гладиаторони дар ринг буда дар актагони Мэдисон Сквер Гарден мухлисонро бо як адреналини беохир дар ҳайрат гузошта буданд. ҳамчунин нафароне ки агар ин ҷангро то ҳол тамошо накарда бошанд, метавонанд аз телеграм канали мо дастрас кунанд. ссилкаи телеграм дар зернависи видео қарор дорад. ҷанговарони нимёнаи ташкилоти UFC Ҳамзат Чимаев мехоҳад дар як рӯз бо ду ҷанговар ҷанг кунад. ҳамаш аз он ҷо сар шуд ки президенти ташкилоти UFC Дана Вайт дар мусоҳибаи TMZ Sport гуфт ки ҳеҷ кас бо Чимаев ҷанг кардан намехоҳад. танҳо як ҷанговар омода аст ки кунҷи октагонро бо ӯ тақсим кунад ва ин ҳам бошад Нил Мегни мебошад. пас аз ин суханҳо сараввал Ҳамзат Чимаев дар шабакаи расмии твиттери худ ана ҳамин видеоро гузошта чунин нависонд: Дана Вайт, ба ман иҷозат бидеҳед то ки ман ин писарро бихӯрам. Нил Мегни. пас аз ин суханҳои Ҳамзат Чимаев, ҷанговари дигари вазни Ҳамзат Чимаев Билал Муҳаммаде ки дар UFC Vegas 45 ҷанг бар зидди Стивен Томпсон бо қарори яковозаи доварон ғалабаро ба даст оварда буд, ана ҳамин расмро гузошта аз Дана Вайт ва Али Абдулазиз макони ҷангро пурсон шуд. хотиррасон мекунам ки чемпиони пешинаи вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов ҳама вақт ҳамин тавр менавист, яъне макони ҷангро пурсон мешуд. пас аз гуфтаҳои Билал Муҳаммад, Ҳамзат Чимаев хомӯш наистоду якбора ба ҳар дуи ҷанговар ҷавоби худро дод. ӯ ана ҳамин расмҳоро гузошта чунин нависонд: дар як бегоҳ ҳар дуи инҳоро ба ман диҳед, иҷозат диҳед то ки ман ягон касро бикушам. Рафтем. албатта аввалин шуда Билал Муҳаммад бо ӯ хоҳиши ҷангро кард. Ҳамзат бошад ба Билал розигии худро дод. агар байни Билал ва Мегни интихоб бошад, барои Ҳамзат Билал Муҳаммад мувофиқтар аст, чунки айни ҳол дар рейтинг Билал Муҳаммад дар ҷои панҷум қарор дорад, а Нил Мегни бошад дар ҷои ҳаштум. хуб дӯстон, биёин хулосаи видеои имрӯзаро гап занем. ҷанг миёни Ҳамзат ва Мегни бо суръати зиёд паҳн шуда истодааст. дар ин бора сару садоҳо бисёр меравад. барои ҳамин ин яке аз ҷангҳои баргузоршуданист. аммо ногаҳон дар ин ҷо боз Билал Муҳаммад пайдо шуд ва муроҷиат кард ки бо Ҳамзат омода аст барои набард кардан. албатта ҷанг бар зидди Билал Муҳаммад барои Ҳамзат Чимаев мувофиқ буд. ҳамчунин дӯстон, шумо чӣ фикр доред? рақиби навбатӣ барои Ҳамзат Чимаев кадоме аз ин ҷанговарон мешавад? худи ҳозир поён мефаромем ва фикри худро навистанро фаромӯш намекунем. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои охирин аз ҷаҳони ММА. лайк гузоштанро фаромӯш накунед, чунки лайк барои пешравии шабакаи нокаутиҷӣ хело ва хело зарур мебошад. раҳмат ки моро то охири видео пайгирӣ намудед. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то видеои навбатӣ, хайр.